дарро тақтақ заданд. кӯдаке бо пиёла дар дасташ буд. то ифтор 1 соат монда буд. холаҷон, модарам мехоҳад ба шӯрбо биринҷ андозанд, гуфт бо шармгинӣ ва 1 пиёла биринҷ пурсид. биринҷро додам, аммо дар дилам ҳисси кунҷковӣ аҷибе бедор шуд. куҷо зиндагӣ мекунед? пурсидам. ӯ ба хонае дар 3 ошёна поён дар ошёнаи якум ишора кард. ба назар мерасид, ки он ҷо нав кӯч бастаанд. биринҷро гирифта зуд баргашт. рӯзи дигар дар ҳамон вақт ҳамон кӯдак боз омад. ҳамон пиёла, ҳамон суханҳо. агар пул мепурсид ё бо 1 косаи калон меомад, метавонистам гӯям талбанда аст. аммо на, пиёлаи кӯчак, дархосташ низ фақат ҳамон биринҷ. додам. аммо ин бор гуфтам, ман ҳам бо ту меоям. дар дилам гуфтам, зудтар равам, ягон кас набинад. ҳамроҳ рафтем. бо иҷозат вориди хона шудем. ман аз кӯдакиам хонаро медонистам. дар замин дастурхон паҳн шуда буд. 2 кӯдаки дигар гирди он менишастанд. 4 қошуқ ва танҳо каме хӯриш дар рӯи суфра. ҳама ба ман бо нигаронии пинҳон менигаристанд. модарашон аз ошхона баромада назди ман омад. хона фақат 1 утоқ ва 1 хонаи хоб дошт ва танҳо ҷои нишаст гирди дастархон буд. хушомадед хола, гуфт бо эҳтиром. барои биринҷ ташаккур гуфт. гуфтам, кӯдакон биншинед, ман бо модаратон сухан мегӯям. холаҷон, шояд ҳайрон шудед, ки духтарчаам 2 рӯз пайҳам фақат 1 пиёла биринҷ мепурсад, на зиёд, на кам. гуфт бо шарм. шумо хабар доред, ки мо моҳи гузашта ба ин ҷо кӯчидем. пас аз вафоти шавҳарам соҳиби хонаи пешин моро берун кард. бо каме пасандозе ки доштам, ин хонаро ба иҷора гирифтам. вале баъд аз паҳншавии беморӣ соҳиби ошхонае ки он ҷо кор мекардам маро ҷавоб дод. пули каме дар даст доштаро барои хӯрок сарф кардам ва акнун ин ҳолат пеш омада аст. шабе ба чанд хона рафтем. барои 1 пиёла биринҷ илтимос кардем. надоштанд ё надоданд. пас духтарамро ба назди шумо фиристодам. шумо биринҷ додед. ман бо он каме тамат омехта карда шӯрбо пухтам. рӯзи душанбе ба 1 хона барои тозакунӣ меравам. аммо то он вақт мехостам 1 хӯроки гарм барои фарзандонам муҳайё кунам. қарор додам ошпазам ва духтарамро бо умеди сӯи дари шумо фиристодам. илтимос, аз мо ранҷиш накунед. қасам мехӯрам, шаби душанбе он биринҷро бармегардонам. ба хона баргаштам. яхдонро кушодам. ҳар чизе ки доштем, аз наҳорӣ то гӯшт, ҳамаашро ба халта андохтам. дидем дар берун нонфурӯш омадааст. нон ва шириниҳо харидам ва ба онҳо бурдам. он кӯдакон халтаро кушоданд ва ҳар чӣ дар он буд рӯи суфра гузоштанд. ман зуд ба хона баргаштам. бо шавҳарам ифтор кардем. худо қабул кунад. аммо ӯ пурсид, занак, ман рӯзи душанбе боз меравам ва чизе меорам, аммо барои саҳарӣ чизе монд барои хӯрданд. макарон дорем, орд ҳам ҳаст, гуфтам. агар хоҳӣ то саҳар барои ту самбуса тайёр мекунам. хандидем. мо хушбахт будем, чунки нонамонро тақсим кардем.
صبح امروز شوهرم نزد صاحب خانه رفته است. معلومات خانه را گرفته است. به چند جای دیگر رفته مصلحت پرسیده بعد از شام آمد. ما این سال قرار داشتیم بار اول به عمره رویم، ولی قطع شد، به تأخیر افتاد. حساب کن که رفتیم. آیا راضی هستی که عمره ام را به الله فروشیم؟ من مقصدش را در حال درک کردم. دستانش را گرفته بوسیدم. خدا از شما راضی باشد گفتم. پولی برای عمره جمع شده را در یک خلطچه انداخته با آن مادر بودم. زیاد ننشستم. دلم سخت درد میکرد، اما از اشک شادی او آرامی یافتم. آسان نبود این پول را جمع کردن، به دست آوردن. برای ما کاری آسان نیست. لیکن بگذار. به خانه برگشتم. شوهرم در روی جای نماز دعا میکرد. و پیشین را خونده بودید که این چی نماز است؟ پرسیدم. من نماز عمره ام را خواندم، گفت. حالا تو هم بخوان. با یک جایگی از الله خواهیم که عمره ما را قبول کند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.